Хомӯшак да биё, дори паша да биё, дори паша да биё, дори хомӯшак да биё, дори хомӯшак да биё, дори паша да биё, биё бача, биё. Биё, э, бача, биё, дору паша намегири паша? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Наза касози. Дору ака барои худат чил сом. Ха арзон мекунем, арзон мекунем. Биё. Хомӯшак. Арзон шате. Дори паша, хомӯшак. Маратша. Хом, айна, ина, инамра бия ка, бисёр дори зурайда. Мезани ҳама ҳам хомӯшакҳо шаб намегазата. 20 меша барои худат. Мешава. О, 20. Э, саломат бошӣ. Саломат бошӣ. Дори хомӯшак да биё, дори паша да биё бача. Инам хомӯшакҳоро дарода мекуша. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Хеле сози тинҷи, саломат сози. Тинҷи. Хоната хомӯшак намета ака? Э, напурс ака. Ана хонаи дори хомӯшак ака, инам ҳар дори хомӯшак ай, инаёш дори паша. Ҳами пашара момента мекуша, о. Не, ҳами хомӯшакш кадом? Ана хомӯшак ай нами ака. Ами ака. Мегири ҳами хай хеле пис-пис кунак ай, мегири мезани, ҳами хомӯшак мемура. Ака ира охи тайёр кардага ин оби сафона? Тайёра, и тайёра, и ака. И тайёра им хомӯшак. Хомӯшака ҷош намекша. Хомӯшака ҷош намекша. Э, бовар када ака дар ҷонум задага. Э, анам хел бародар. И чанд сум додад? Чанд сум мегем барои худ арзон мекунем. А? 40 сомон мегем барои худ арзон мекунем. Э, биё ягон чи арзон. Хай ака, хай барои худат 20 сомонӣ. Мешава? Ана бародар. Ин ака бародар мо барои худ арзон мекунем. Зада охи. Ина. Марама. Э, саломат бошӣ. Гап нест, хуш омадӣ ака. Ҳама ором хӯром худ баракат. О, гап нест, гап нест, гап нест, гап нест, гап нест ака. Мардак? Куҷо? Хе куҷо? Ҳами вақт куҷо мерафтам ҳами соата? Кор мерафтем. Хе кор мерам охи, куҷо рам бо? Мардак, ҳами доруи гизала табигӣ бар илтимос. Охи дар ҷонум расиди як ҳафта ки ягон дору биёр ман ки хумшака худам. Хумшака кӯдакора газидам. Бо куҷо барам мерам охи? Охи мардак ба ҷои хомшака кам кунай, якбора зиёди бисёр бад кардай. Намешавад ту шав хуррас када хушрухо мери, ман дар оҷа хомшак киш карда мегардам. Ма биги бар илтимос. Чӣ зиёд мекарда? Вай гуфт моментал намекуша гизалай ку? Не мардак намешава илтимос бараш. Нашид? Не, нашид. Биёр, як салафани сиёҳ биёр. Биёр инҷа як салафани сиёҳ. Майли. Тамом шид, тамом шид бача. Биё ки тамом шид. Эй бача. Эй бача, доруда биё. Биё, эй бача, биё. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Наза касози тинҷи? Наз нестам, созам нестам, тинҷам нестам. Ака, ягон дори хомӯшак ягон чи дар кор нест, ака ту инсоф дорӣ? Бо чо кар? Бо чо кар мегӯӣ? Шарм намекунӣ одама фиреб мекунӣ? Хай, уста, хай тарафу чиғир нака, ака, тинҷе? Бо чӣ хел чиғир накунам, ака? О бурд ҳами дорута ягон фоида надора. Бо мегӣ ки ин мекуша хумшака дидӣ? Хел фоида надора, ака. Ана бародар, ин нимша задай ку? Охи задум, ака, ягон фоида накард. Чӣ хел намуд? Яна михел охи, ҳами як ва як мондум пис-пис кунак дорум, охи пис-пис-пис-пис тамоми хонаро задум, ягон чи нашид. Э, хеле намекунан охи. О, чӣ хеле мекунан? Аввал ҳами шом шид, светро оста мекушӣ, хомӯшак пайдо мешавад. Хомӯшак пайдо шуд, оста света гирон мекунӣ, мебинӣ ки дар ҷо шидаге, ҳами дар ҷо як ҷо шидаге, оста мера миёнакш меқабӣ, ки напара. Ҳами қапидиша ку, миёнша меҷиқӣ. Ҳамин миёнша ки ҷиқидӣ, даҳани ҳам хомӯшак воз мешавад хеле, фаҳмидӣ? Воз кишида, ҳамира даромдаҳаш пх-пх-пх мекунӣ, сар мити моменти мемира. Устод, мо бача будем, тамошо мекардем шуморо, гарчанде ки ана шумо уқа калонам набошен, мо ҳам уқа хурдам набошем. Ана якум барномаҳои шуморо медидем ва мо фикр мекунем ба истилоҳ ҳози вайнеро мегӯянд, мисол ғолиб дигар, ино вайн мекунанд. Ҳаме чизе ки ҳами бачаҳо мекарданд, шумо тақрибан 10, 15, 20 сол пеш мекардед. Чӣ сабаб шид ё ки чӣ намераса ки шумо ҳози пеш ҳамин суҳбатам гуфтем, як гем одамои бузургам гуфтанд ки шумо ҳамун камтарак кор мекунед ва фазои интернетида камтар дида мешавед? Беҳтарин савол, лекин кӯтоҳак ҷавоб шудем. Як чиза Берӯзҷон, вақте ки инсон агар дилмонда шавад, вай ҳатто аз зиндагӣ бисёр дилаш сард мешавад. Лекин ҳунарманда вақте ки фазоша танг кардан, муҳитша танг кардан, ӯ метавонад ки аз ҳамин чи даст кашад. Лекин ҳамаи ин як тараф. Ҳозир ҳамин фазои интернет, яъне ки ҳамин шабакаҳоро тамошо мекунӣ, рости гап одам да алам мераса ки ман тоҷик бошаму ман фарҳанги миллии бою ғанӣ дошта бошаму ҳамин хел чизоро пешниҳоди мардумам кунам. Моро як мисол мардуми шарифи Тоҷикистон тамошо намекунад, ҳар як тоҷики тоҷдору ҳар як тоҷики нуқтасанҷе, ки дар дигар мамлакатҳо ҳаст, бовар кунед, суҳбат мекунанд, даҳани одам гуфти ӯ мекунад. Набояд мо ихе баромад кунем, лекин мо ҳамин майда майда мегӯям, ки аз қатра қатра ҷамъ шавад, дарёҳо манъ шавад. Ӯ давраҳои пеш дига буд. Берӯзҷон, шумо тамошо мекардед, агар ба ҳамон тамошои мо калон шуда боше, Худованд бо нигаҳбонтон боша. Ана и аллакай мара рӯҳбаланд кард, бовар дорӣ, ҳамин сухани ҳамин бача мара рӯҳбаланд кард. Май хурдӣ тамошо. Устод, и бе ҷои худширинкунию бе чи, мо шуморо, устод, тамошо мекардем. Мо ждать мекардем телевизорда, мо ждать мекардем, ё ки диск мехаридем, мерафтем, тамошо мекардем. Аз сабабе ки ҳамин чиз набуд ё ки буд, хубаш кам буд. Ҳозир ҳамин чизо нест, устод, нест. Барои ҳам қадар ман фикр мекунам, қатра қатраш кам бада, ақаллан кам. Кам. Иншолло, насиб. Ҳамин сухани шумо, чанд мухлисон менависанд, ки устод, чӣ ба баромадо камай. Кӯшиш мекунему, валек ба андозаи муайян. Аллакай як хел чизои хасакию и барзарара. Бисёр вақт инсон мехоҳад, ки ягон коре кунам, ки ҳамун дӯсти ман, бародари ман хурсанд шава. Бибинеда, ҳамин коре мекунем, ки баръакс мешава, ӯ ҳам ай мо хафа мешава, ҳам як коре мо кӯшиш кунем, ки бояд, яъне ҳунарманд оина аст, яъне хеле оина аст. Ӯ тамошобин бояд мора, мо ҳами саҳар ки хестем, ҳами хеният мо ҳами хеле, ки бояд ҳамин рӯз як чиз ба нафъи мардумон бирасонам. Ҳамон чизе, ки ман як заррае, ки ба хона мебирам, кӯдакам да, ҳамон ҳалол бихӯри. Охи, лекин намешавад, ки ҳар чизи кӯчагӣ кати мо буроем, баромад кунем. Ҳунарманд айвайнеро фарқи калон дорад.